کسانی که بیان صحبت‌های تاریخی کنند، کسانی که بیان درباره تاریخ تمدنی خود صحبت کنند، کسانی بیان درباره زمین‌های اجدادی خود صحبت کنند، آنها را ازبکستان دیپورت میکند و یا خارج شدن نمیموند. این دو برادر صحبت میکند. ببینید هزارها نفر از تاجیکان سمرقند و بخارا با من پیام میدهند که تو زیاد مغول تباران میگویی، زیاد از تاجیکیت دفاع میکنی و ازبکستان یا که تو را دیپورت میکنند. این نااتفاقی ما است. این نااتفاقی ما فارسا است. این نااتفاقی ما تاجیکا است. این نااتفاقی ما آریایی ها است. یک دفعه به این ویدیو خود نظر کنید. این بچه توجیک یک بلوگری توجیکستانی است که در ماه شریف رمضان در همسایه کشور ازبکستان دیپورتش کردند. سببش چی باشد؟ تا آخر این ویدیو را تماشا کنید و شما میفهمید. маро аз ӯзбекистон депорт карданд ва сабабаш шуморо ҳайрон мекунад. пас аз 5 моҳи зиндагӣ дар ветнам мо қарор додем ба ватан баргардем. дар роҳ 2 рӯза ба малайзия парвоз кардем. баъд аз он ҷо чиптаи мустақим ба ӯзбекистон гирифтем, зеро парвози мустақим ба тоҷикистон набуд. ин парвоз 8 соат давом кард ва хело вазин буд, махсусан дар рӯза. мо хаста, гурусна, вале бо рӯҳияи хуб ба Тошканд расидем, зеро фикр мекардем ки қариб ба хона расидем. мо бо ҳамсарам нақша доштем ки вақти ифтор самбусахӯрӣ меравем, зеро дар ветнам бисёр пазмон шуда будем ва баъд ба тарафи сарҳад равем. падарам дар сарҳади тоҷикистон моро интизор буд. ҳамсарам ва фарзандонам аз назорати шиноснома зуд гузаштанд, аммо вақти навбати ман расид, маро нагузарониданд. баъдтар гуфтанд ки ман аз ӯзбекистон депорт шудам. ин барои ман шок буд, зеро ман ҳеҷ гоҳ дар ягон кишвар қонуншиканӣ накардам. сабабро ҳам шаҳр надоданд, танҳо гуфтанд ки барои ман чипта мегиранд ва маро ба малайзия бармегардонанд. ин яке аз бадтарин лаҳзаҳои ҳаёти ман буд, на аз сабаби депортатсия, балки аз он ки ман ҳамсар ва фарзандонамро дар кишвари бегона танҳо гузоштам, бепул, беалоқа ва гурусна. ба ман ҳатто имконият надоданд ки ба онҳо хайрбод кунам ва пул диҳам. маро ба самолёт шинондам ва боз 8 соат гурусна парвоз кардам. аз стресс ҳатто иштиҳоам надоштам. ҳарчанд соат 3 шаб буд ва то ҳол рӯзамро накушода будам. вақте ба малайзия расидам ва вайфай пайдо шуд, бо ҳамсарам тамос гирифтам. хушбахтона як ҷавони рус ки симкорт мефурӯхт ба ӯ кӯмак кард. таксӣ фармоиш дод ва ӯро то сарҳад расонд. дар он ҷо падарам онҳоро пешвоз гирифт. танҳо баъд дилам каме ором шуд. баъдан бо пули худам чипта гирифтам. 8 соат ба қазоқистон парвоз кардам. баъд 12 соат дар фурудгоҳ интизор шуда ба душанбе баргаштам. ин 3 рӯзи дарозтарин ва вазинтарин дар ҳаёти ман буданд. алҳамдулиллоҳ ки ҳамааш пушти сар шуд. вақте ба ватан баргаштам, ҳисси сабукии бузургро эҳсос кардам. ва ҳоло шояд шумо мепурсед, чаро маро депорт карданд? маълум шуд ки сабаб видеое будааст ки ман соли гузашта дар Самарқанд сабт карда будам. дар он видео ман дар бораи Самарқанду Бухоро гап зада будам ки таърихи халқи тоҷикро бе онҳо тасаввур кардан душвор аст ва чӣ гуна ин шаҳрҳо ба ҳайати Ӯзбекистон шомил шуданд. ин танҳо як далели таърихӣ буд, на даъват ба бадбинию душманӣ. ҳатто дар видеои дигар ман таъриф карда гуфта будам ки чӣ гуна мардуми ӯзбек ин ёдгориҳои таърихиро то имрӯз нигоҳ доштаанд. аммо маълум мешавад ки ин суханҳо ба баъзеҳо писанд наомадааст ва ҳамин сабаб шуд ки маро депорт карданд. ман аз он видео пушаймон нестам, чунки ҳақиқатро гуфтам. шояд онҳо метавонанд маро дигар ба Самарқанду Бухоро роҳ надиҳанд, аммо таърихро дигар карда намешавад, зеро таърих аллакай навишта шудааст. бовар кунед, ман ин видеонаро тамошо кардам. дар моҳи шариф рамазон хеле ғамгин шудам, хеле нороҳат шудам, барое ки ин гуна дақиқан чиз бо ман шудагӣ буд. яъне дар кай ки мо донишҷӯ будем дар Федератсияи Русия, аз ҳамин душанбе аксарайст мерафтем ана поездо кати дар ҳамон ҷои ҳамин сарҳадчони ӯзбакистонӣ бовар кунед, яъне ҳамуд рафторе мекарданд ки ана мегуфтанд ки ӯзбакия медонӣ. хоб мо гуфтем не намедонӣ. мегуфтанд ки бо ту қишқор ҳасти ки ӯзбакия намедонӣ. телефонҳои мобилӣ, компютерҳои ҳама чиро мегирифтанд, ба номи худо мегирифтанд. аммо албатта ки ҳозир хубтар аст, ҳозир бо сардорони давлат дигар шудаги ҳастанд, хубтар аст. ба ҳар ҳол ябинед чӣ навистааст бо дар зери чизаш. дар видео ман танҳо қисми хурди он чизеро гуфтам ки бо ман рӯй дод. бисёр чизҳо ногуфта монданд, зеро намехоҳам байни мардум миллатҳо нафрат пайдо шавад. аммо ҳеҷ касро намехоҳам ки чунин озмоишро дар зиндагӣ аз сар гузаронад. хулоса бисёр сахт бад рафтор кардага ҳастанд ба ин блогери тоҷикистонӣ ва албатта ки мо ин гуна рафторҳо намепазирем ва хоҳем ҷавоб дод ба ин гуна рафторҳо. ва бибинед оиди чӣ видеонавор мегӯяд. ин як
самарқанд меравад ва дар самарқанд як видеонавор мекунад, мегӯяд ки чӣ гуна самарқанди бухоро аъзои узбекистон шид, яъне намин мавзӯи торихиро барпо мекунад ва ин ҳақиқат аст, талх аст, ширин аст. Бояд ки узбекистониё, тоҷикистониё, қазоқистону қирғизистони дигарро бидонанд, яъне кай ки мо оиди тоҷикистон, истиқлолияти тоҷикистон, узбекистон, қирғизистон, дигар давлатҳо ҳарф мезанем, як мавзӯи торихӣ аст ва ягон бадбинӣ нест. чаро ё намефаҳманд, ман намедонам, албатта ки мефаҳманд, аммо дӯсташон намедонанд. Аммо кай ки Турон мегӯянд, Туркистон мегӯянд, заминои тоҷикони дунёро, заминои хуросониё мегӯянд ки Туркистон ба онҳо мушкиле нест, фаҳмидед? Аммо тоҷикистони оиди маркази тамаддуни тоҷикони дунё, Самарқанди Бухоро каме ҳарф занад, душманаш мегӯянд инаи мардак бурен депорташ мекунанд, дар ҳоле ки як мавзӯи торихӣ аст, фаҳмидед? Ва чӣ гуна мо метавонем бародардӯстӣ гӯем, ҳамсоягӣ гӯем, мусалмонӣ гӯем, кай ки мо оиди ҳатто торих ҳарф зандан иҷозат нест. Яъне маълум мешавад ки тоҷике ки Самарқанди Бухоро меравад ва тоҷике ки оиди забони тоҷикӣ, фарҳанги тоҷикӣ ҳарф мезанад, вая депорт мекунад, вая душман аст, вая ин аст, он аст. Дар ҳоле ки агар ки тоҷико намебуданд, на Самарқанд буд, на Бухоро буд, на Термез буд, на Фарғона буд, на дигар. Тоҷико ин бумидтарин мардуми ин заминҳо ҳастанд. Кай ки тоҷик дар ин заминҳо буд, на узбак буд, на қазоқ буд, на қирғиз буд, на туркман буд, на дигараш буд. Тоҷикҳо буданд, суғдиё буданд, бохтариё буданд, аммо муғултаборо набуданд, аммо арабо набуданд, аммо Искандари Мақдунӣ набуд. чаро оиди ин мавзӯъ кай ки мо гап мезанем, мавзӯи торихӣ аст, ба бисёриё нофурам аст. чаро ман намефаҳмам, қобили қабул бояд кунед. Кай ки мо оиди Русия ҳарф мезанем, мегӯем ки Русия омад таҷовузкорӣ кард, бисёр мусулмонони заминҳои моро кӯш нобуд кард. Оиди таърих ҳарф задан хуб аст ба онҳо. Туркистон мегӯянд моро ҳатто Туронам ким чо худашон мебуфанд, гуфта мегиранд, ягон мушкиле нест. Аммо мо ки тоҷик гӯем, мегиранд моро депорт мекунанд, моро чиз мекунанд. туркӣ куну чӯстӣ кун, на нармии тоҷикӣ. ҳоли бародар саҳифаи инстаграмашда комментҳои бастагӣ ҳастааст, намедонам сабабаш чӣ бошад. хулосан лекин ба ҳар ҳол туркӣ куну ҷӯстӣ кун, натарсед. Халид ибн Абдулвалид гуфтагиаш ба забони русӣ мегӯяд ки клянусь Аллаҳом, қасам ба Худо, трусость не продлит мне жизнь. Яъне тарсидан умри маро дароз намекунад, а храбрость не укоротит её. Как ҷасурати умри маро кӯтоҳ намекунад, фаҳмидед? Ва аз шумо хоҳиш, илтимос натарсед, ҷасуратӣ кунед, худнишонтӣ кунед. Ҳамин мардуми чечен доғистония бинед, чӣ хел дар Русия худшона аз ҳеҷ кас наметарсанд, аз ҳеҷ чиз наметарсанд. натарсед, мули молки давлат гузарондааст, ҳамаш мегзарад. Аммо оиди таърихи фарҳанги худ ҳарф занед. барои ман чӣ ба ин гуна ман гапҳо задастам, ин ҳамин мавзӯъ кати як бародар кати ҳамсуҳбат зидем, гуфт ки чо мекунӣ ҳамин Узбекистона, Тоҷикистона, ҳамин таъриха чӣ кор мекунӣ, мо ҳама мусалмонем. ҳамин моҳи шариф Рамазон гуфтам бародари гиромӣ, ин ҳамин мусалмон гуфтем ки заминоя аз мо гирифтанд, фарҳанга аз мо гирифтанд, ториха аз мо гирифтанд, забона аз мо гирифтанд. имрӯз мора мегӯянд ки мо ғуломи Амири Тимур ҳастем, ғуломи кимки ҳастем, кимки чӣ ҳастем, вай ҳастем. фаҳмидед? мо ин ҳамин гапҳое задем ки 93% Тоҷикистон кӯҳзор аст. замини ҳамвор нест дар Тоҷикистон. чӣ? оё ман иштибоҳ мекунам? Дар Тоҷикистон 93% ҳатто зиёдтар мумкин кӯҳзор бошад ки дар кӯҳзор чӣ шумо мешинонед? аммо дар Узбекистон, Самарқанди Бухорои қадимтарин шаҳрҳои тоҷик бояркне бойтарин шаҳрҳо ҳастанд. танҳо дар Самарқанд 300 миллион, зиёда аз 300-400 миллион доллар танҳо аз сайёҳиён сум пардохт мекунанд. мо аёдмо бояд набурорем, мо бояд донем Самарқанди Бухоро қадимтарин заминҳои тоҷикон ҳастанд, буд ва мемонад иншоаллоҳ. ва
ҳамина гуфтанӣ будам. хеле мавзӯи чӣ аст, бисёрам гап зада мешавад, аммо хуб ҳамия гуфтем. худо нигаҳбонатон. мо ба дӯстӣ даъват мекунем, ба ҳамфикрӣ даъват мекунем, аммо кай ки моро ин гуна чиз мекунанд, албатта ки мо хомӯш набояд шавем, мо бояд савдоя баланд кунем. Zindavу sarbaland. Tojikistonlik bloger bola 8 soat davomida Malayziyadan O'zbekistonga uchib kelib, Tojikistonga o'tib ketaman deganida deport bo'ldi degan men bu videoni sizlar ham ko'rdinglarmi yo'qmi bilmadim. Menga ham tashlab berishdi. Bu bola nima sababdan O'zbekistondan deport bo'ldi desanglar, O'zbekistonga bu bola kelib, Samarqandning yerlari, Buxoroning yerlari, Tojikistonniki bu yerlarni qaytarib olishimiz kerak deb video murojaat qilgan va uni ijtimoiy tarmoqqa qo'ygan va ichki ishlar xodimlari bu bolani videosini ko'rib qolgan va undan keyin deport qilishgan. Shu bolani tanisanglar agar mana shu videoni yuborib qo'yinglar. Aka, siz Samarqandning yerini پاکستان برادر کشور ما است، نه؟ ما دوستی عصر داریم. میگوید بیرونی از ما، سامانی از ما، سینا از ما، این تاریخ، این فرهنگ از ما، این لباس ملی ما، این خوراک ملی ما. حتی کوچمنچی خودت کلا در آسیای میانه، آسیای مرکزی یک کوچمنچی هستید. شما خودتون با این سرزمین بیگانه هستید. وقتی که یک بلاگر، یک نماینده فرهنگی، یک تاجیک خودش رو میشناسد، میداند که من تاجیک هستم، میگوید که من تاجیک هستم، اینجا سرزمین اجدادیم است، اینجا نگین آسیای میانه است، اینجا نگین یا پاسپورت تاجیکا است. و سمرقند و بخارا دپارت. وقتی که شما بزرگای ما رو میگیرید، شما برادر مسلمانی ما، شما دوست برادری ما. در کجا این حقیقت است؟ در کجا این حقیقت است که تو برادر مسلمان ما باشی، یا بزرگ مرا بدزدی، تاریخ تمدن فرهنگ مرا بدزدی، همه چیز بگویی که از ماست، این سرزمین سرزمین ماست. تاجیکای منطقه را تازی بگوی، تاجیکای منطقه را جوگی بگوی، تاجیکای منطقه را بگوی که با تاجیکی صحبت نکنین، تاجیکای منطقه را بگوی که ازبکچه گپر، تو برادر مسلمانی ما. در کجاش حقیقت است؟